Хумон ҳамин қадар сол яҷоя будем, ман ҳамин рости гап 2 сомон пул доштам. Я чӣ харидем, не ки намехоҳам тура бугум. Чӣ харидӣ? Бугум та бо ту мегӯй ки мерам ти мерти худам гишна мемонам. Ҳа, гӯш кун мана. Чӣ? Там сағираи балоӣ. Тан ҳама ҳамкурси маи. Ҳар ду даим хобгоҳ. Ҳамхелас? Ман 2 та нон харидам. О? Я чапте? Я чапте ма? Ту я чӣ оварди салафанда чӣ буд? Гӯш кун мана. Чӣ? Я нон ман метавонам та ними калбасара бите. Ту девуро мезан ба ҳам калбаса, беақл. Як калбаса 20 та нон мехари ба ин калбаса. Хахта девона накун. Ман ранги одам туро гуфтам ки биё я нон метавонам ними калбаса бите, ду каса бихӯрем. На ту гишнамонӣ, на ман фикр тира кисам, ту ким чӣ гуфтисе? Нафрота, нафрота. А ту мара ба ҳар қанон фиреб кардӣ мара та? Биё чунгамбас. Шлабазанат? Не. Чунгамбас касе бой дод. Ту бой додӣ, калбасам ти, ман бой додам, я нонот метавонам. Не, ман намекунам хеле бозӣ. Ха биё дурака. Чӣ? Бозии зур, дурака. И дурака? Биё, биё, картара дорӣ, ба чӣ мекунӣ? Калбаса худ мекунӣ? А, шит, шит, агане. Агане, тамом, сар меша бозӣ. Сар мешава. Тамом. Не ки агар ман бриду кун, нона мегирам. Тамом, охи, бриди нонои ман айтида ки бридум, гиря накун. Не, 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 не. Якум худ ман мекунам ки. Ман? Якум худи ман? Ҳа. 6 козе. Биза. 7 козе. Мара гӯш кун. Мара гӯш кун. 8 козе. 9 козе. Ма! Нигоҳ кун. 10 пики. 10 козе. Мара гӯш кун мугабо. Валет козе. Дама козе. Карол козе. Туз козе. Купини ку чӣ хел бизем. Биза картора. Кучка. Ҳа. Ту сағира умни будаӣ. Ман медонам. Доно будаӣ. Бакала будаӣ. Вале дама Карол туз козе. Яке ход кардӣ. Ман ин қартҳоро надорам, ира мевардорам.